вазири мудофиаи тоҷикистон масоили марзиро дар Тошканд баррасӣ мекунад. болоравии нархи гази моя дар Душанбе ва Кӯлоб. имсол ба Тоҷикистон аз кишварҳои хориҷӣ мошин бештар ворид шудааст. фаъоли ситоди Навалний ба ҳамкории чандинсола бо ФСБ эътироф кард. дар Тошканд ҷаласаи вазирони мудофиаи кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай оғоз гардидааст. дар ин мулоқот вазирони мудофиаи кишварҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Русия, Ҳинд, Қазоқистон, Чин, Қирғизистон, Покистон ва Белорус иштирок доранд. Шералӣ Мирзо, вазири мудофиаи Тоҷикистон, ки дар ҷаласа иштирок дорад, интизор меравад дар мулоқотҳои дуҷониба низ ҳамкориҳоро баррасӣ намояд. аз ҷумла масоили марбути Афғонистону Украина баррасӣ хоҳад шуд. дар доираи ҷаласаи вазирони мудофиаи созмони ҳамкориҳои Шанхай инчунин баррасии таҳдиду чолишҳои муосир дар минтақа дар нақша аст. дар рафти ҷаласа Сергей Шойгу, вазири дифоъи Русия, гуфт, ки дар пасманзари авзо дар Афғонистон Русия омодагии ҷангии пойгоҳҳояш дар Тоҷикистон ва Қирғизистонро афзоиш медиҳад. ба гуфтаи ӯ, вазъи Афғонистон як чолишҳои ҷиддие барои амнияти кишварҳои Осиёи марказӣ боқӣ мемонад, ки дар он ҷо созмонҳои террористии байналмилалӣ аз қабили Доиш ва Алқоида фаъол мешаванд. баъди тақрибан 3 моҳи таваққуф нархи гази моя дар Душанбе, навоҳии атрофи он ва шаҳри Кӯлоб дубора гарон шуд. агар ҳафтаи гузашта 1 литр гази моя дар Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он 6 сомониву 20 дирам арзиш дошт, имрӯз ронандагон онро 6 сомониву 50 дирам, дар баъзе нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ 6 сомониву 60 дирам мехаранд. ба иттилои хабаргузории Азия Плюс, дар минтақаи Кӯлоб низ арзиши гази моя гарон шудааст. имрӯз 24 август нархи 1 литр гази моя дар минтақа 6 сомониву 60 дирам нарх дошт. ин дар ҳолест, ки охири ҳафтаи гузашта нархи он 6 сомониву 20 ё 30 дирам буд. дар шаҳри Хуҷанд низ ҳудуди як моҳи охир нархи гази моя тағйир наёфта 6 сомониву 10 дирам боқӣ мондааст. гароншавии маводи сӯзишворӣ дар нуқтаҳои фурӯш аз аввали моҳи март то охири моҳи апрели соли гузашта идома ёфта, дар моҳи май вазъ дар бозор ба эътидол омад ва нархҳо каме поин рафтанд. нархи 1 литр газ дар Тоҷикистон охири моҳи майи соли равон аз 6 сомониву 40 дирам ба 6 сомониву 20 дирам поин рафта буд. тибқи омори расмӣ 86% маҳсулоти нафтӣ ба Тоҷикистон аз Русия интиқол дода шуда, ҳудуди 90% воридоти гази моя ба Қазоқистон рост меояд. дар гузашта аз хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта буданд, ки маъмулан дар мавсими зимистон бинобар сабаби кам шудани талабот нархи сӯзишворӣ поин меравад. дар мавсими тирамоҳу баҳор бошад, баръакс, бо сабаби оғози корҳо дар бахши кишоварзӣ арзиши сӯзишворӣ боло меравад. имсол ба Тоҷикистон аз кишварҳои хориҷӣ мошин бештар ворид шудааст. ба иттилои хадамоти гумрук, аз моҳи январ то июни соли 2022 ба Тоҷикистон ба маблағи наздик ба $190 миллион мошин ворид шудааст. ин 15% бештар назар ба ҳамин давраи соли гузашта мебошад. ронандагон дар Тоҷикистон мошинҳои сохтаи кишварҳои Аврупо, Кореяи Ҷанубӣ ва Ҷопонро бештар харидорӣ мекунанд. мошинҳо асосан бо роҳҳои транзитии кишварҳои соҳили баҳри Балтика ва Иморати Муттаҳидаи Арабӣ ба Тоҷикистон ворид мешаванд. фаъоли пешини ситоди мухолифи ҳукумати Русия Алексей Навалний дар ҷумҳурии Удмуртия Михаил Соколов гуфта, ки бо хадамоти федералии амнияти Русия ҳамкорӣ дошт. тавре нашрияи Вёрстка иттилоъ медиҳад. Соколов, ки ҳоло дар урдугоҳи паноҳандагон дар Ҳолланд қарор дорад, гуфта, ки ӯро дар соли 2016 ба ҳамкорӣ бо хадамоти федералии амният ё ФСБ ҷалб карданд. он замон Соколов 19 сол дошт ва ба ин тартиб худро аз даъват шудан ба артиш наҷот додааст. ФСБ ба вай пешниҳод кардааст, ки дар ивази хидмат дар артиш хабарчинии мақомоти Русия бошад. хадамоти Русия ба ин фаъоли ситоди Навалний моҳона 10,000 рубл низ мепардохтааст. дар иваз Соколов мақомотро аз ташкилшавии гирдиҳамоиҳо огоҳ мекардааст. дар соли 2021 замоне ки мақомоти Русия ситодҳои Навальнийро тундгароёна эълом кардаанд, ФСБ кӯмак кардааст, ки Соколов ба Гурҷистон кӯч бандад. Соколов мегӯяд, ҳамлаи Русия ба Украин боис шуд, ки вай аз ҳамкорӣ бо мақомот даст кашад ва ба Ҳолланд равад. айни замон вай дар Ҳолланд дар ҷустуҷӯи паноҳандагии сиёсӣ аст.